ассалому алайкум дӯстони азиз, бародаро ва хоҳаро, умедворам ки шумо хуб ҳастед. имрӯз хушхабари хеле хуб дорем. ҳатман навбара то охир тамошо кунед. имрӯз сешанбе 28 январ $100 баробар ба 1094 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1142 сомону 67 дирам. бародаро ва хоҳарои азиз, дар видео ҳатман лайк монед, ба канали мо обуна шавед ва ҳатман ҳамарӯза хабарҳои нав, хабарҳои ҷолиба тамошо кунед. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза чӣ хеле ки ба шумо ваъда дода будам боло мешава. инак имрӯз ба 112 сомону 20 дирам боло рафт. ноумед намешем. иншоалло рӯзаш мешава ки 157 сомон мешава. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.